Хоҳанд Қуръон бихонанд, лекин наметавонанд. Аз сабаби чӣ? Аз сабаби зиёд гӯш кардани мусиқӣ. Чӣ қадар инсонҳое ки мехоҳанд 5 вақт намоз бихонанд, лекин наметавонанд. Аз сабаби чӣ? Аз сабаби зиёд гӯш кардани мусиқӣ. Чӣ қадар инсонҳо дар роҳи бад мераванд. Аз сабаби чӣ? Аз сабаби зиёд гӯш кардани мусиқӣ. Мусиқӣ бисёр хатари бузург аст. Худованд ба гӯшкунандаи мусиқӣ чӣ мегӯяд? Ба ин оя таваҷҷӯҳ кунед. ومن الناس من يشتري لهو الحديث. لهو الحدیث чист? Ибни Масъуд разияллоҳу анҳу мегӯяд: лаҳву алҳадис ин ҳамон мусиқӣ аст. Мусиқиро гӯш мекунанд дар мошин, дар телефон, дар хона, хулас ҳамаи зиндагиаш мусиқӣ аст. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا.